салом, барномаи панорамаи ҳафта аст, манзури шумо. соли хониш дар Тоҷикистон ки қаблан то нимаи моҳи июн давом карда буд, баҳсҳои зиёдеро дар пай дошт. имсол барвақттар ҷамъ баҳс мегардад. хонандагони синфи 1 рӯзи 25 май ва муҳассилони синфҳои дигари мактабҳои миёнаи Тоҷикистон аз 1 июн ба таътили тобистона мебароянд. дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. дар даъвати баҳорӣ имсол ба сафи артиш мавридҳои зиёди аблава расонаӣ шуд. аммо вазорати дифоъ мегӯяд, ҳар касе ки ба хидмат ҳозир нашавад, мақомот ӯро ба зӯрӣ меорад. дар ин бора сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад. дар Тоҷикистон заминларзаи 5,1 дараҷаи сабт шудааст, ки қавӣ арзёбӣ мегардад. зилзилашиносон мегӯянд, ки он дар кишварҳои ҳамсоя низ эҳсос шудааст. заминларза дар шарқи Тоҷикистон рӯзи 20 апрел тақрибан соатҳои 3:44 дақиқа бо вақти маҳаллӣ сабт гардидааст. дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. 6 апрели соли 2022 тахминан соатҳои 18:30 дақиқа ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra Саидулло Нӯъмонҷон соли таваллудаш 1957 сокини шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Исфара-Лаккон воқеъ дар ҷамоати деҳоти Навгилем аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дучархарон Улмасов Абдусаттор Абдуваҳҳобович соли таваллудаш 1961 сокини шаҳри мазкурро пахш кардааст. дар ин бора сомонаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар додааст. дар дақиқаи 7 вохӯрӣ мухлисони боштгоҳи Ливерпул барои изҳори ҳамдардӣ баён кардан ба ҳуҷумкунандаи тими Манчестер Юнайтед Криштиано Роналдо, ки як рӯз пеш тифли навзодашро аз даст дод, ҳама аз ҷой бархостанд ва кафкубӣ карданд. дар ин бора сомонаи Варзиш ТВ хабар додааст. бинандагони азиз, то ин дам бо шумо будам. ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон.